имрӯз дар толори донишкадаи иқтисод ва савдои донишгоҳи давлатии тиҷоратии Тоҷикистон нишасти матбуотӣ оиди натиҷаи фаъолияти донишкада баргузор гардид. Дар нишасти матбуотӣ директори донишкада Ҳошимзода Ҳомид Ҳасан ва устодони донишкада ва кормандони васоити ахбори омма иштирок доштанд. Дар асоси қарори мушаввари агентии назорат ва соҳаи маориф ва илмӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба донишкада баҳри пешбурди фаъолияти таълимӣ аз рӯи 8 ихтисоси нав иҷозат дода шуд, ки ин ихтисосҳо иқтисодиёти рақамӣ, омур, таъминоти забони байни фарҳангӣ, ҳуқуқи нақлиёт, муносибатҳои байналмилалӣ, таъмини барномаҳои технологияи иттилоотӣ, веб-дизайн ва графикӣ компютерӣ мебошад. тибқи натиҷаи ниҳоии рейтинги муассисаҳои таҳсилоти олии касбии ҷумҳурии Тоҷикистон, ки аз ҷониби агентии назорат дар соҳаи маориф ва илмӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муайян карда шуд, ки донишкада мавқеи 14-ро соҳиб гашт. Дар давраи ҳисоботӣ донишкада дорои 29 адад сипосномаву ифтихорнома гардид. теъдоди профессорону омӯзгорон 250 нафарро ташкил медиҳад. аз шумораи умумии устодону омӯзгорони муқимӣ 96 нафар дорои дараҷа ва унвони илмӣ мебошанд. натиҷаи ҷамъбасти сессияи тобистона нишон дод, ки пешрафт дар донишкада ба 96% ва сифат ба 40% баробар аст. дар соли таҳсилии 2021-2022 донишкадаро 899 нафар хатм намуданд. аз ҷумла дар заминаи бакалавриат шӯъбаи рӯзона 437 нафар, дар ҳуҷбаи омӯзиши фосилавӣ ва ғолибона 424 нафар, дар зинаи магистратура 38 нафар, бо дипломи аъло 37 нафар хатм намуданд. дар нимсолаи аввали соли 2022 26 нафар устодони мо ба хориҷи кишвар бо мақсади бозомӯзӣ такмили ихтисос сафар намуданд. агар ба маълумотҳо назар афканед, дар як соли тақвимии 2021 агар 14 нафар бошад, дар нимсолаи аввали соли 2022 26 нафар, мо то охири сол нақша гирифтем, ки ин рақамҳоро ба 50 расонем. донишкада дар нақшаи 5 сола гирифтааст, ки донишҷӯёнро бо хобгоҳ ва устодонро бо хонаи истиқоматӣ таъмин намояд. Сабрина Сангинова, Ҷамшедзода Ҷаҳонгир, Танин, Паёми рӯз.